ҳадафи дар доираи татбиқи амалии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муқовимат ба экстремизм, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди терроризм ва стратегияи муқовимат ба терроризм ва экстремизм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 баргузор кардани ин ҳамоиши сатҳи баланд, пешгирӣ, мубориза бар зидди зуҳуроти номатлуб, экстремизму терроризм ва тақвият бахшидани донишҳои сиёсиву ҳуқуқии устодону кормандон ва донишҷӯён маънӣ дод шуд. Дар суханронии ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Эмомалӣ Насирдинзода зикр рафт, ки дар ҳар давру замон ҳифзи амнияти давлату миллат аз хатару таҳдидҳои дохиливу хориҷӣ, таъмини сулҳу суботи ҷомеа аз ҷумлаи муҳимтарин вазифаҳои давлатсозиву давлатдории ҳар миллати тамаддунофар маҳсуб мешуд ва имрӯз низ ин масъала авлавияти худро гум накардааст. Мутаассифона бо суръати баланд паҳн шудани идеологияи созмонҳои экстремистиву террористӣ нигароникунанда буда, авзои сиёсии ҷаҳони имрӯзаро боз ҳам печидаву мураккабтар гардонидааст ва ҳолати ба амал омада аз мамлакатҳои ҷаҳон тақозо менамояд, ки зидди ин падидаи манфии ҷомеа муборизаи дастаҷамона баранд. Таъкид гардид, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста зимни суханрониҳо дар ҳама сатҳу зинаҳо дар бораи торафт реша давонидани терроризм ва ифротгароӣ ҳушдор дода, ин равандҳоро ҳамчун таҳдиди ҷиддӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҷони ҳар як сокини сайёра маҳкум менамоянд. Нотиқон, ки иборат аз донишмандону таҳлилгарони масоили иқтисодию сиёсӣ буданд, иброз доштанд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат бо терроризм ва экстремизм бо субъектҳои муносибатҳои байналмилалии ҳамкории судманд ва самаранокро раҳандозӣ карда, ҷонибдори сулҳу суботи сартосарӣ дар тамоми сайёраи замин ва пуштибонӣ аз тадбирҳои андешидаи Созмони Милали Муттаҳид дар ин самт мебошад. Гуфта шуд, ки солҳои охир ҷалби ҷавонон ба гурӯҳҳои экстремистиву террористӣ, тундраву ифротгаро яке аз масъалаҳои ниҳоят ташвишовар боқӣ монда, муносибат ва хатарҳои мудҳиш дар пай дорад. Аз ин рӯ дар шароити кунунӣ ҳар яки моро зарур аст, ки ҷиҳати баланд бардоштани сатҳу савияи дониши сиёсиву динӣ ва эҳсоси худшиносиву ватанпарастӣ ҷиддан ва сидқан муносибат намоем.